Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Аллоҳ баракатун тия. Қарор дорам дар гиҷо, дар метрои Котельники, ки ҳозир нишон метиҳем, се дом у тарафа. Магазини ҳалоли бародарои тоҷик, бизнеси тайёр. Бизнеси тайёр, дӯстони азиз, ман акамте деҳқони нақшпош накшушта съёмка кунам. Бизнеси тайёр, нигаҳ кунед, дӯстон. Се дом усо метрои Котельники, дӯстони азиз, ина ихелам раҳ дора. Ҳо, ина ихелам раҳ дора. Хулоса ки ду раҳи калон бибинед, ман медурам замзам ҳалал ина бародар продукта. Ман хушрӯ съёмка ш мекунам, шерина тамошо кунед. Бачаҳое ки сумдор ҳастед, магазини ҳалоли бачаҳои тоҷик дар фурӯш. Хуб, дӯстони азиз, ки кором деҳқония, ман ҳозир соҳиби магазинро нишон метиҳем, худаш гав мезана, магазин чӣ қабор дорад, чӣ хел аст. Мақсад, тамошо кунед, да, бачаҳои азиз. Ина дур омадем, бисмилло, айдар. Ина, бародаро, иҷа вақте дур омаде, иҷа хай қанд, қанфид, меваҷот, ангур, пангур, исмиём, кассаш сар меша, касса ба тамоми аппаратош ҳастанд, дӯстон. Акаҷон, худаш чино бура. Ассалому алайкум. Ина соҳиби магазине. Хуб, чанд квадрат? Ҳама саволи ман ҷавоб диҳ, акаҷон. 95 квадрат ҳай. 95 квадрат. Иҷа дегдун, ҷои самбусабандиву нону гап хабару. Иш духовка барои самбуса, иш микроволновка. Микроволновка. Ина самбуса ба савол Хуб. паз нест, мехарам. Яъне ки ҳозир самбусабар паз надора, нонпаз надора, мехара, нон мефурӯша, клиентш ҳаст, алҳамдулилло. Ина и отделе ки омадем, чи отдела ин ҳозир? Химия, бародаро, шампун задаги, ана бо дина бор заказ кардам, задаги мезанем, иншалло. Бо боло да склада, склада бор аст. Ҳозир бесам тамом амде склада нишон набро, худо намҷа. Бачаҳо, ман деҳқони съёмка дорам, шумо склада бар бор задаги. Ин и аз склад ча, бародаро, тамоми чизаш дар и боло задаги. Хуб, мефуроем бо поён, мехонем дигарша. Манака, хуб, дальше мерем, ака. Уна у уҷа у отдел бидро. И чи отделай? Иҷа колбасау, сосиска ҳалол, фирма Экопрод. Иш гӯшти ҳалол, бачаҳои шумо. Гӯшти ҳалол, ина, бачаҳо, бо кундав, тавар, корча, порча, ҳама ҷои майдакариш чётко. Иҷа вай фаршкунаку, пилтау, весиву, ана кундаву, табару, корчаву, ҳама чиз хеба биринҷо омадагиай. Хуб. Холодильник пустоя, даи салат мезадем, оли назадесем. И холодильник шай фирмай. Инай холодильник шай чака, қаймо. Ҳозир ҳисоб кардем, холодильник ҳо дар ҳамиҷа чанд хала общий 11 холодильник буда. Бале, ака. 11 холодильник, 11 ё 13? Сета. Сета ай фирма. Панҷта. Нӯҳта ай хичона. Нӯҳта. Нӯҳ холодильник дар дарини ҳамиҷа. Фақат иш ай фирмаи, ол дутайга дар даҳан нишон метиҳем. Астани холодильник ҳо ай хичан. Хуб, дальше мерем, амак, пеш пеш бидро. Баъд дига ака, и болорам шо мети? О, иҷарам склада, иҷа ҷои офисай бигем. Бачаҳо, ҳозир мо ҳамиҷа намоза хондем, шукр, хӯрдем. Иҷа свеча киштагия. Ина свеча гирум кардам. Ина бачаи хушрӯ намоз хондаистай. Хулоса ки ина мерем поён, бо поён рафтем. Дальше рафтем. Биринҷу нахуту. Тамоми намуди маҳсулот ҳаст. Дальше рафтем. Нирзамизака, овои 5 литра. Ва инҷа ака тез иншалло дорем барои хамиршӯрӣ. И аппарати хамиршӯрия. О, 80 чанд ҳазор места. Худаш қариб 80 чанд ҳазор месад. Мегзарем да. Ин ҳами хел духиё сар карги ба зарядмонаку, наушнику, дигаву дигар чизош ҳаст, кофеу, батарею, шонаву, мошинкаву, тамоми чи ассортимент задагем. Дальше мерем. Ин тараф мебиёем. Айдим эрснара исбра. Ин тараф мебиёем, ака, бакали. Мисол, ай бирин сар дига ба томату, варенью, ино задагиам. Арендаш чанд сум ҳамин 90 чанд квадрат? Арендаш, ака, 182. 182. Коммуналкаш чанд қа мешавад? Салом Коммуналкаш, алейкум. ака, 50 000 мешада, плюс минус. Тобистон кондиционер гирона, иҷа вытяжкара сар мети, ҳами хеле холодильник об задага. Тарафтам тараф молочка, тараф молочка. Ҷирғо дорем? Ҷирғо дорем ё на? Қатоқ. Қатиқ. Хуб, ана о холодильник ки гуфтем, бародаро, ина ятагаш, дутагаш не ё? Ина дита қатиқ фирма. Ай фирма. Ина холодильникои молочка, ово, ваёш, инош ҳамаш. Бачаҳо, тамоми намуди маҳсулот задагӣ тайёр. Дальше. Ина дедам, ака, омадага, мисол, ино пуштошон холӣ нест, полный забита, кофеё, чойё, бакалеё, руған, руғанои зиғе омадаги, мисол, фрукти. Фрукти ҳам ки полный пур задаги, мисол, Принглсу, чипсю, чипсу. Ис мерем. Омадаги тараф овоя, бо об омадаги мезанем, иншалло. Ин тараф об, тараф овои хон арсикола. Начали тараф мезанем, иншалло, баъд. Так ини ҷои складе оя боҷадам хеле ом дадагем. А, таҳтаи пакетҳо. Мисол ҷанам полный хеле просрочен, рассрочен гап чап нест, иншаалло, ҳама чи ходовой. Борбанд ҳаст, клиент. Хуб, бо чӣ бугум, дӯстон, чӣ хеле ками ака нишон дод. Магазин қарор дорад дар пеши метро, метро Котельники. Хуб, биём намсим хаб, биём. Хаб, хуб, дӯстон азиз, магазин дар пеши метрои Котельники, агар хато накунам, 300 метр. Ай пеши метро 300, магазини Замзам Ҳалол, яъне ки магазини продуктҳои ҳалол, тамоми санъат шиқати бор забитый, плюс ин ҷои склади, офиси, ҷои намозхониву хобкунӣ, ванна, туалет, олбошо бо нишон надодам, ҳама шароитош ҳаст. Бародарму тоҷик аст, аки сабаб шавад, дар телефон мегӯяд, ба их гуфта наметавона хел, яъне ки ҳар чи сабаби хича дорад. Ягон биге ки проверкаву қавр боло сир караса, итари нест, бародаро, просто як сабабе ки хеба дар телефон мега ба клиентора. Нарх нао шанс нака? 3 миллион гуфтаисем, ака, ба тамом чиз, фақат ам як каса сумо мегирам, тамом. Ай каса сумоша мегира. Ҳичи дар кунез аду пушок пушок даҷа ҷои намоза. Хулоса, нигаҳ кунед, ҳамин касумчаша мегирам, меброя, ба тамоми санъатиш метунем. Магазини бизнеси тайёра, 3 миллион гуфтаи суде, бо чақчақ мекунад. Бародари азиз, ин накшишам хел бесака. Ба як чи дига ҷа ки мисол срокам тамошо кунам, рассрочный хеле нест, ҳар рӯз таҳти назората, алҳамдулилла. Да, проходите. Проблема нест нашоти хиёлам добро, нашоти просрочный хеле чизо нест. Айна бо кадом меояд, срок мебинам, мисол биёяд, бишина, клиенти меомадагиро бина. Алҳамдулилла, дар моҳи январ мисол систи дар ҳама выходное ки савдо дорад. Агар хато накунем, агар секрет набоша, савдои пасти пасти чанда ҳар рӯза? Савдои пас пас, ҳама пас 55, 50 мешавад. Рӯзое ки дер рӯй мекунем, рӯзои хинук буд, барф буд, раҳу паф, мисол мардум хуш в курсияй, ҳамин хел буд. То ҷое мо дидем, ҳозир бародар дар мошини як бародар дигара мегирад, меравад, даже бор меорад. Мошини худам вайрон шудага, ба мошина бародар камтар мисол яде чизо шудага. Иншааллоҳ, агар ки харидор ани бурояд, алоқа мекунем бо. Бо манам як нишон шу битем, як нишон шу надодам. Яъне, дӯстони азиз, нигаҳ кунед, туалет, ванна, пана. Бародара, ман медунам, мана бисёр ҷанг мекунем, видеоҳои ман деҳқониянд, яъне ки ачаги нишон метиҳем, тамоми забитый. Инаи тухморо бинед, сабати тухмо, ҳамаи чиз ҳаст. Бародари мо дар хизмати шумо, рақамҳо дар рӯи экран. Бачаҳое ки бизнесхаре, бизнеси тайёр мефо, ака дар ҳамин метрои Котельники, рақамҳо дар рӯи экран. Кадме ки мехоҳӣ, ба худо, худам дилам мекаша ки ҳамин магазина худам бигирам, барои ки ман аз саҳар шида ҳамин ҷа дуру нагӯям, 3 соат шиштагиам, савдо шайда судам, бо именно ҳамин нон ҳамун хаб мерава ки худоам ақа баракат шитя. Аммо он шароитҳоро мо надорем. Кадме шароит дорем, бизнесмено сумои тай сар дорем, марҳамат, бародара занг бизанед, биёед. И бача мушкили хича дора, хай дар телефон мега, дар рӯи экрана мега, бори гап хабар зиёд нашава. Бо хулоса ки биге ки айсои мент проблема не. Не, нашод филош ҳамаш тинҷа. Ҳама. Суҳбат мекунем, ягон кас ҳаминҷа намедурад, медуроям, бор мехарам, пулша метиҳам, мебурам. Рақам дар рӯи экран, занг бизанед. Айнуи бобоҷон 80 аст, салом биге. Бизнеси тайёр дар метрои Котельники, улица, пулисаша дар рӯи экран рӯз менависам. Тамом. Салому алейкум.